Салому дуруд бар якоякатон, шунавандагони азиз. Зиндагӣ кавши кӯдакеро дарёй бурд. Кӯдак рӯи соҳил навишт: дарёи дузд. Дуртар аз ӯ марде, ки аз дарё сайди хубе бардошта буд, навишт: дарёи саховатманд. Модаре, ки фарзандаш ғарқ шуда буд, навишт: дарёи қотил. Пирамарде, ки марворид ба даст оварда буд, навишт: дарёи бахшанда. Мавҷ навиштаҳоро шуст. Дарё ором гуфт: ба қазовати дигарон бовар макун. Агар мехоҳӣ дарё бошӣ, бар он чӣ гузашт, он чӣ шикаст, он чӣ нашуд, ҳасрат махӯр. Зиндагӣ агар осон мебуд, бо гиря оғоз намегашт. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон, дӯстон. Ҳатман ба канали мо обуна шавед, лайкро фаромӯш накунед.